ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракотуҳу. Субҳи ҳамат ба хайру шодӣ бошад. Моҳи шарифи рамазон ба ҳамат муборак. Ака коре ки шид ҳамат дарак дорен. Як бори дига нафароне ки огоҳ нестанд огоҳ мекунам. 4 тоҷики моро фреб мекунанд ба воситаи телеграм. мегӯям пултон метем, шумо барен террор кунем. ин ака бародаро бинен ки чӣ хел фреб кардем барои пул шида 1,5 миллион рубли руситон метем. гуфтанд мерен ҳамхе ҷое ки ҷамъияте мақсад бозор концертин як зали концертира медироянд, автоматшон метаҳанд, ними пулшона мегзаронанд, мегӯянд мерен ҳамҷоро террор мекунем. мераванд террор мекунанд. ина чӣ шид байни як 10 соат 16 соата қапиданшона. ман муроҷиат мекунам ба ҳама подписчикои худам. ман медонам ки қариб 85% ай Москва мара тамошо дорем. илтимос ихеле доми хеле фребгарода нағелтен. ӯ худшон дар ким ки ҷо хованд. худшон даам гирифтаистанд, лекин шуморо ай бесаводӣ истифода мебаранд. ин кор бениҳоят апас ниҳоят ба миллат, ба тамоми чӣ. дигар гапе ки тоҷик меги гап мезани дигар намегзара ҳамо гапат. ина бинен ки аллакай таксиёмона манъ карданд. мада вақт сообщениёш омад ки такси тоҷико такси мезаданд, дар Москва манъ карданд. касоне ки доставка мегӯем ку питса митса мебурданд, орам манъ карданд. асад тоҷико дар чӣ коре буданд манъшон карданд. ай пушти 4 нафаре ки ин коре ки дар ин коро дига чӣ бигӯм ман намедонам да. бародарои азиз, ба гузашта салавот чизе буд набуд, 4 нафар фреб хӯрданд. не ки моли бародарои мо дар Америка ҳастанд, бародарои мо дар Франсия ҳастанд. илтимос дар ҳамаҷо ҳам хеле коротона накунем, бо бестен аввал нака чашмотона пӯшонем ки мо чӣ кор карда истем, ба ҳамон кортона кунем. илтимос хайка воли оқибати ин ғарибои мо чӣ меша, худо худаш. мара додари радноям дар ҳамон ҷай, ҳамсинфом қариб ки бигем 80% дар ҳамон ҷай. ин қадар ёру рафиқо ҳама мо медонем ки ҳамин бисёр халқи мо имино деҳаи мо ҳози айни ҳол деҳаи мо ҳамин зиндагимон ҳам Москвай. ин ягон ҷои чашпӯшӣ, ягон ҷои шубҳаояш нест. ҳамин деҳаи мо иминой ҳама бачаҳомо дар ҳамин деҳаи мо Сантуда ҳам синфомо ҳам қишлоқиёмо ҳамаш ҳамо дар Москван. ҳар мақсад ватсап медорем, гап мезанем дигар ки коро чӣ хел хуб гуфта. ин ака талхи ҳамаш кафида ки намедонам ман ака чӣ гап мешава гуфта, талхашон кафида. бародаро ака чӣ бигем? таваккали ӯ 4 та ака ба худо ҳаст. аллоҳу акбар. ӯ 4 нафара ӯ ҳамон ларзаҳошона дидим, хай дига ҷои гап неста. хай дидем хитон чӣ хел ларзидаистанд, дарақ ларзидаистанд. охи унамуқа охи ту унамуқа ҷон дорӣ, унамуқа дили гурда дорӣ. ӯ террорист, ӯ наёмник, ӯ дига чи ай шумо намеброя, наметонен ҳамо кора карда. чида ҳамин кореро ки наметонӣ чӯ бо даст мезанӣ? ӯ кори осон нест. ҳам дар ин дунё ҳам дар он дунё ҷавобшо мегӣ. нахотам хеле кор кунем. мусулмоно дар ҳамин моҳи муборак илтимос бозам мегӯям ба гузашта салавот. ҷавоно дига дар телеграм ягон сообщениятон омад, ҷавоб натен ки бо вуҷудам ҳастанд хулигану мақсад чӣ мегӯянд, мотосикло қатӣ мегарданд ку ё қасд мегиранд. анаку ё қасд мегиранд, сурати духтар қатӣ телеграм қатӣ яр телеграмшон суратҳои духтара мемонану ба файротон мекунанд, мерен сартон айтанатон ҷудо мекунанд. ира аётон набурен. Москва беҳад шаҳри калонай. ҳама намуд одам ҳаст. дар Москва. илтимос хоҳиш мекунам, масъалаи интернетда эҳтиёт бошен. дар номтон садқа подписчикои азизон, ин муроҷиат барои хитонай. эҳтиёт ними ҳаёт гуфтиям. илтимос эҳтиёт кунен. ҳар як чиро ки лайк мемонен шумо ин медонен ки кори безебай. охи безебай. хай як хандада лайк бимон, як коре ки мақсад як ба манфиати халқ, як кинои тарбиявия, як чия ки да лайк бимон ки хай ман намедонам. шумо соф
همین وقتی آخر اهمیت دادستم یک جای دیگه دنگ دیونه همو در لایک مونده استین همو پراسموتر زیاد خسته استای که جای دیگه چین شیه همو رو لایک مونده استین فلانچه فلان کار کرده یا نه فلانچه رو زنش خطی فلان کار همو در لایک مونده استین همو پراسموتر گرفته استای که جای دیگه علمی دین و دنیاوی گپ میزنه یگام پراسموتر نیست. خیلی التماس برادرها اینا دیدین حالشونه اینا لرزه و کارشون ختم دیدین این با دل آدم میسوزه لرزه وی رو میبینی خدا و خنکی و توکل همون به خدا خداوند عاقبتش به خیر بیاره. خدا نگهبانتون. احتیاط کنین برادرها احتیاط کنین.